24 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Турсунзода коллеҷи хусусии омӯзгории асосгузорро мавриди истифода қарор доданд. Боргоҳи илму маърифат бо мақсади иҷрои дастуру ҳидоятҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти омода намудани мутахассисони баландихтисоси соҳаи маориф дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд шудааст. Раванди дарс дар муассисаи нави таълимии дуошона, ки барои 400 нафар донишҷӯ пешбинӣ гардидааст, бо забонҳои русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. мо ҷавонони соҳиби истиқлол шукрона азом мекунем, ки дар даврони сулҳу амонӣ умр ба сар бурда истодаем. ҷавобан ба ҳамаи ин ғамхориҳо мо ваъда медиҳем, ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда барои гулгуншукуфии ватани азизи худ саҳмгузор бошем. коллеҷ дорои 8 синфхонаи муҷаҳҳази фаннӣ буда, ҳар яки он дорои мизу курсӣ, тахтаи электронӣ ва дигар аёниятҳои хониш мебошад. бо ифтитоҳи бинои нави коллеҷи хусусии омӯзгории асосгузор 20 нафар соҳиби ҷойи кор ва маоши хуб шуданд. таълимгоҳ дорои синфхонаи компютерӣ, китобхона, ҳуҷраҳои корӣ, чопи маводҳои дарсӣ, толори маҷлис барои 100 ҷои нишаст, ошхона барои 60 нафар ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мебошад. коллеҷи хусусии омӯзгории асосгузор дар шаҳри Турсунзода бо иштироки бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардид, ки ин боиси ифтихор ва сарфарозии мо мебошад. дар ин коллеҷ барои омода намудани мутахассисони баландихтисоси забони русӣ шароити муосир фароҳам буда омӯзгорони батаҷриба ҷалб карда шудаанд. дар коллеҷи мазкур барои омода намудани мутахассисони баландихтисоси соҳаи омӯзгорӣ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. масоати умумии коллеҷ 12 садяк заминро дар бар мегирад. корҳои сохтмонӣ дар иншооти нави соҳаи маориф бо саҳми соҳибкори ватанӣ Тимур Гусейнов соли 2019 оғоз гардида бо ҷалби 20 нафар бинокорони маҳаллӣ бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити муосири донишомӯзӣ дар коллеҷи нави хусусӣ ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, иқдоми соҳибкоронро дар самти тарбияи мутахассисони баландихтисоси соҳаи маориф намуна арзёбӣ намуданд. дар муассисаи нави таълимӣ тарбияи мутахассисон мутобиқ ба меъёрҳои замони муосир ба роҳ монда шуда, омӯзгорони соҳибтаҷриба ба кор ҷалб шудаанд. мо шукргузор аз он ҳастем, ки дар чунин фазои сулҳу субот, ободу озод, гулгулшукуфоии кишвари азизамон умр ба сар бурда истодаем. боиси сарфарозӣ ва хурсандиест, ки имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Турсунзода ташриф овардаанд. дар ин рӯзи хурсандибахш коллеҷи омӯзгории ғайридавлатӣ ба истифода дода шуд, ки коллеҷи мазкур дорои тамоми шароити хуб барои донишандозии донишҷӯён муҳайё мебошад. иттилоъ дода шуд, ки коллеҷи хусусии омӯзгории асосгузор мутахассисони донандаи забонҳои русӣ ва англисӣ, омӯзгори синфҳои ибтидоӣ ва компютериро дар сатҳи баланд тайёр менамояд. синфхонаи компютерӣ муассисаи нави таълимӣ бо технологияи муосир ва пайваст ба шабакаи интернет муҷаҳҳаз мебошад. китобхонаи замонавии коллеҷ бошад бо адабиётҳои дарсӣ ва бадеӣ таъмин буда барои донишҷӯён шароити лозимӣ таъмин карда шудааст. шукрона аз он мекунем, ки имрӯз дар шаҳри азизамон боз як боргоҳи илму маърифат ба мо ҷавонон ба истифода дода шудааст. донишҷӯён имкон доранд, ки аз ин боргоҳи илму маърифат бо самар истифода намуда савияи донишу малакаи хешро сайқал диҳанд. дар коллеҷи мазкур бо мақсади татбиқи ҳадафҳои 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 имконияти васеъ муҳайё мебошад. ҳамаи ин тадбирҳо ҷиҳати беҳтар кардани сатҳу сифати таҳсилот ва ҷорӣ кардани усулҳои муосири таълиму тарбияи донишҷӯён равона карда шудааст.